Салом алейкум, бародаро, хуш омадед ба канали Бизнес-CG. Дар ин видео мо основаи технически анализа нишон медиҳем. Ба фикрам ки хеле видео дар ютуби тоҷик набуд ва видео бисёр видеои фоидаовар барои одамое ки трейдинг заниматсия мекунанд ё ки инвеститсия бигем. Дар ин ҷо мо ҳозир якчанд намуди анализа нишон медиҳем. Основноёшо ки чӣ хел правилно анализ кунӣ ки фарқ кунӣ аз дигар одамо. Основном хатогиҳои бисёриёда чианд ва ё фақат палагатсия мекунанд дар як намуди анализ. То есть аяр рӯи як фигура анализ мекунанд ва ҳозир мо дар ин ҷо нишон медиҳем якчанд намуд чӣ, яъне ки метавона уровень Фибоначчи, волновой принцип Эллиота нишон медиҳем, голова плеч, двойное дно, уровень сопротивления поддержки ва дигар рӯи дигар хусусиятҳои рынок ва нишон медиҳем ки чӣ хел основном анализ кунӣ ки ҳар як анализи шумо боли бигем ки вероятности зиёди ҳаракати рынки бозора биёбед. Ва биёем нигоҳ мекунем касое ки пурра мехоҳанд ёд бигиранд, аллакай ҳамаи ино ҳастаи мавзӯъшона мо дорем, метавонед касое ки дастрас кунед, ҳамаи Фибоначчи чия, уровени волновой принцип Эллиот ҳамашон ҳастаи дар маълумотошон дар мо. Ҳозир мефаҳмонем дар бораи анализ ва биёем нигоҳ мекунем. Мо графики саланара гирифтем, графики пештараша ки яъне ки нишонтия нарха ки чӣ хел 100% реализовать шудаги аз рӯи анализи мо нигоҳ мекунем. Дар салана чӣ хел гуфтем, мо якум анализе ки основном анализе ки ман мегзаронам аз рӯи волновой принцип, то есть волновой принципи Эллиота, яъне панҷвалнагаи Эллиот. И дар борааш ҳастаи дар курс маълумот метавонед 100% биёд бигирем волновой принципи Эллиота. Так нигоҳ мекунем. Агар ки графики пештарара бо мо бигирем, ай саланара, графики айнамиҷа нарсар шудаги примерно саланада. Ва нигоҳ мекунем ки 5 волна дора. Панҷвалнагара гуфтем ки дар борааш маълумот ҳастаи ва аз рӯи якум анализи рынка баъди панҷум волна, яъне чӣ кор мекунад возврат бишавад тренд. Так нигоҳ мекунем. Дуюм чизи основное ки ман истифода мебарам и уровени Фибоначчи дар графики биёрем далил мекунем ки дар муоваматия нигоҳ мекунем. Уровени Фибоначчиро тасвир кардем ва мебинем ки рынок гиҷо меравад. Аз рӯи уровени Фибоначчи мо уровени Фибоначчиро гуфтем ки минимальни цена мегирем то максимальни ценаи бозора уровени Фибоначчиро мегирем, чӣ хеле ки дар график нишон додем. Ва чира нишон медиҳад уровени Фибоначчи, яъне ки ҳаракати рыноки моро то уровени якум аз рӯи анализ то уровени 24, примерно то уровени золотои сечение мегӯянд, яъне хати зарди ки ишора кардагим, золотои сечение дар уровени ёфтани уровени Фибоначчи. Яъне ки рыноки мо метавонад ки вероятности зиёд кати ҳаракат кунад то уровени 20, 24, 25. Якум. Дуюм, рыноки мо метавонад дальше ҳаракат кунад то уровени 10, 11. Ва сеюм сценарие ки мо дорем метавонад рынок ҳаракат кунад то уровени 5, 4. Чорум сценарие ки ҳастай метавонад монет полностью скам шава, монет полностью нол брава нархаш ва охирон сценарие ки ҳозир мо нигоҳ мекунем метавонад ки рынок разворачиваться шава ва боло брава. Чӣ хел мо бифаҳмем ки кадоми ҳамин анализо боли сустар реализоват мешаванд ва нарх то куҷоро метавонад биёяд. Барои мо гуфтем ки ба мо якта анализи Эллиот камай, мо бояд дигар раҳоша нигоҳ кунем. Бисёриё гуфтем хато мекунанд ҳамин сабаб ки ва ё я рӯи анализа мегиранд, допустим Эллиота мегиранд ва уверен мешаванд ахчон ки дальше рынок то ҳамҷара ҳаракат мекунад. Ва ин хатое. Основном шумо бояд якчанд намуди анализа бигирем. Ҳозир нигоҳ кунем, мо гуфтем ки 5 сценария дорем. Якум, уровени мо метавонад ки то золотои сечениеро биёяд то ин ҳамҷара. Дуюм, вероятностиш то ира 0.5 биёяд, сеюмаш 0.8, чорумаш метавонад то скам шава монет ё ки возврат шава дальчи тарафи боло. Ва рыноки мо нигоҳ мекунем. Ҳозир нурамашро далил мекунем. Аз рӯи рынок чӣ хеле ки мо мебинем, айни ҳол дар мо уровени графикида мо чиро мебинем аз рӯи анализ. Якум мо графики чӣ мегӯянд, яъне ки фигураи двойное дноро мебинем, то есть двойной вершинаро мебинем, яъне ки ду баландӣ мешавад ба тоҷики нигоҳ мекунем. Ва аз рӯи ин рыноки мо метавонем муайян кунем ки аз рӯи анализо ки рынок яъне ки ҳаракат мекунад то максимальни значения мира. Ва чӣ хеле ки мебинем дар ин ҷо чӣ гуфтааст анализи мо
ки ринак дальше ҳаракат мекунад то уровни 0,38, яъне золотои сечениро нигоҳ мекунем, ки айрӯи д анализ мо аллакай муайян кардем, ки ринаки мо ҳаракат мекунад то ҳамин нуқтаи бадагира. И вероятности моро зиёд мекунад, ки ринак то ҳамҷоро мебиёяд. Сеюм и дуюм анализ буд, яъне ки двойной вершина и графику ҳамашон да чихеле ки гуфтем дайнамик курси мода ҳастанд, ҳамашон нишон додагем чихе метавонад биёяд, чияй двойной дно, двойной вершина, ҳамашон 100% ҳастанд. Видеош қайти ҳар як видео свечо чиян чина нигоҳ кунед двойной вершина, двойной дно чихеле нишон додаги будем. Баъди дар график чихеле ки мебинем баъди двойной вершина чӣ мешавад, амо возврат мешавад тренд. чихеле ки мебинем ҳозир дар ҷо палагатсия мекунем, ки дальше ринак возврат мешавад. Сеюм анализ. Сеюм чӣ кор мо метавонем карда? Удалид мекунем ина ва айрӯи дигар мо мебинем дар ина ки знаки голова ва плечай, яъне ки сар ва ду китф меган. нигоҳ мекунем, мегирем также ҳаракати голова и плеча меёвем ва голова плечам айрӯи анализо чихеле ки мебинем ҳозир нишон метиҳем поёнтар нишон метиҳад ба поёнравии дальши ринак, яъне ки мо чӣ кор мекунем вероятность мешавем, ки то есть боли уверен мешавем, ки ринак ки мо дальши чӣ кор мекунад поён ҳаракат мекунад ва максимални значениашро мегирем, меоем да поён мемонем ва иш нигоҳ мекунем, ки ринак ки моро нишон метиҳад то ҳаракати ринака то нуқтаи 10-11. уже дидем, ки дта ишабиё ранча дигар мекунем. д ҳаракате ки мо дар бозор дорем нишон дода истай дар поёнравӣ айрӯи дта анализ мо уже метавонем бисёртар уверен ишем, ки ринак ки мо чӣ кор мекунад поён ҳаракат мекунад. ва айрӯи якум сценария гуфтем, ки то уровни 23, дуюм сценария то уровни 10-12 ра мефурӯяд ринак. ва дар инҷа дар сеюм сценарияи мо ҳастай як чизи дигар, ки метавонад ки муайян кунад, яъне ки омадани нарха то намеросанд. инҷа нигоҳ мекунем, ки уровни сахти то есть поддержка дора ринак дар вақти поён фурмадан. чихеле ки мебинем дар сопротивление ки буд, дар инҷа омад сопротивление ва ринак метавонад, яъне ки то уровни 4-5 долларам фурӯяд. айрӯи анализо, яъне ки чихеле ки гуфтем сета вероятности бисёртар айрӯи анализ. якум нуқтаи чихеле ки нишон додагем хати зарда, дуюм хат метавонад ки то ина ироста биёяд ва сеюм яъне ки мо метавонад ки дальши ҳаракат кунад биёяд то иростура. И прямой намеояд, график рост намефурӯяд, метавонад ҳаракат кунад мхе ҳозир нишон метиҳем. примерно ринак метавонад мхе ҳаракат карда фурӯяд поён биёяд. нака ҳаракатча дальши ҳозир мебинем, ки чӣ хел ҳаракат мекунад ринак. ё чорум сценария гуфтем, ки як бура сками активай ва панҷум сценария ки мо мебинем болоравӣ. ва айрӯи д анализе ки айни ҳол мо кардем дар ринак ягонта ино нишон додагӣ нестанд, ки ринак боло меравад. нигоҳ мекунем, ки гуфтем, ки якумаш ки головаи плеч чихеле ки дар график дидем чӣ кор мекунад нарх поёнравиро нишон метиҳад. также дуюмаш двойной вершинаи дно шам поёнравиро нишон метиҳад. ва биёем мебинем, ки дальши ринаки мо дар ҳамин ҳолат кадом тараф ҳаракат кардагиай ва нарх киҷо рафтагиай. ҳозир лишни хатоша мо удалид мекунем. нигоҳ мекунем вероятности зиёд мо гуфтем, ки дар уровни 24 то 20, баъдан 12 то 10. ва биёем мебинем чӣ мешавад ринака ситуатсияш. нигоҳ мекунем, чихеле ки мебинем ринаки мо омад то уровни нишондодагимон то уровни золотои сеченира то уровни $25 баъдан бо боло рафт. и чӣ хабар метиҳад яъне ки чихеле гуфтем дурустии анализи мо накем гапай дар ине, ки ягон вақт шумо бояд 100% дар ягон анализитон уверен набошед. и видео якумаш ки хусусияти тарбиявӣ дорад. мо ягон кас совет наметиҳем, ки 100% мақсад уверен нишен ами 100% ҳаракат мекунад. барои ки ринак основном ҳаракати ринак палагатсия мекунад айрӯи психологияи мо, яъне айрӯи психологияи савдогаро. мо чихеле ки дар курс гуфтагием ҳар як савдогар страх ва жадност дорад, яъне ки тарси тамам меган. дар ҳолати тарси тамам мехаранд, дар ҳолат мефурӯшанд. ва чихеле ки ринака мебинанд, ринак цикличния фақат повтор мешавад. ҳамин як ҳолата мебинанд. бисёри ҳолатҳо агар шумо ринака бифаҳмед, ҳамин знаки допустим голова плеч омад, ҳамин повтор мешавад, реализоват мешавад. барои чӣ? барои ки аллакай одамо психологияшон ҳаст, ки ҳамин ҳолат бози бояд поён равад. ҳамин ҳолат истифода баранд ва ё
дар поёнравӣ бигем ки чӣ мекунанд, ставка мекунанд. То есть як ставка нест қимор не, просто предполагат мекунанд ки нархи ринок поён мерава аз рӯи анализашон. Также чӣ хеле гуфтем, якм сценарияи мо уже реализоват мешавад, баъдан мебинем. Дальше нархи ринок чӣ кор мекунад? Нархи ринок дальше ҳаракат мекунад, нигоҳ мекунем ки дар уровни даиҷа аллакай уровни сахти поддержка дар уровни мо ва намондаси нарха рафтан. Дидем ки аллакай пробиват мекунад ринок ва то куҷора меяд уровни 0.5. Баъдан чӣ мешавад ринок да? Ҳолати болоравӣ сар мешавад дар ринок. Также аз рӯи анализо аллакай шогирдон мефаҳмида, шумо медонед ки видео асоби навбарои шумо. Нигоҳ мекунем ки чӣ хеле гуфтем, ринок мо ҳаракат мекунад аз рӯи принсипи Эллиот. Нигоҳ мекунем ки дар принсипи Эллиот чӣ хеле ринок омад то ҳамиҷа ҳаракат, баъдан чӣ бо возврат чӣ то бо уровни 0.3 омад. Чӣ хеле ки дидем 100% графики мо аз рӯи 3-4 намуд анализа истифода бурдем, реализоват шид ва шуморо также метавонед истифода баред ва аз рӯи як анализ ҳеҷ вақт кор накунем. Якчанд анализа истифода барем барои хубтар фаҳмидан, хубтар ёфтани ҳаракати ринок. Биёем также риноки, то есть графики биткоинро мебинем ки чӣ ситуатсия дар графики биткоин. Также стимуляцияро мегирем, муайян мекунем стимуляция ринока то уровни, нигоҳ мекунем. Как будто ки нестай дальше риноки мо, ринок то инҷа омадаги ва шумо нафаҳмед чӣ гапай. Чӣ кор мекунем? Мо анализ мекунем. Якм анализе ки гуфтем дар ҷо истифода мебарем, уровни Фибоначчи тасвир мекунем. Уровни Фибоначчиро хотиррасон мекунем ки ман рӯи худам тасвир кардагим, шумо также метавонед дар настройкаҳо дуроен чӣ хеле ки хитонда махқулай уровни Фибоначчиро, то есть айнами настройкаҳош дуроен таврӣ кунем. Хато шуд дар шумо дигар нишон метиҳам, ман партсиба бигем ки чӣ кардагим. Яъне ки нигоҳ мекунем дар графики биткоинам мо чиро мебинем. Также уровни золотой сечениро мо муайян мекунем поёнравии нархи ринка то инами уровнина. Якм сценарияш. Дуюм сценарияш то и уровнина. Сеюм сценарияш также метавонад ки поён биёяд то уровни 0.6 то и уровнина биёяд, ё ин ки в общем скам актив шавад, ё ки возврат шавад тренд. Некем дар инҷа мо чиро ба назар мегирем? Нигоҳ мекунем ки дар риноки мо чӣ ҳосил шуда, знаки голова и плеч. Нигоҳ мекунем ки знаки головаи плеч шудагия ва знаки головаи плеч гуфтем ки чиро нишон медиҳад, графики нахе мешавад. Головаи плеч дамо нишон медиҳад поёнравии ринока. Яъне ки ринок чӣ кор мекунад? Дальше поён мерава ҳолати бегиш ва максимални значениашро мегирем. Сафедиш мекунем. Максимални значени мемонем, мегирем ва дар поён мемонем. Нигоҳ мекунем ки ҳаракати поёнравии риноки мо аз рӯи знаки головаи плеч нишон медиҳад то уровни серединара, яъне ки 0.5 нишон медиҳад аз рӯи ҳаракати, яъне ки ринок аз рӯи, то есть графики головаи плеч. Ва дар инҷа нигоҳ мекунем ки дигар графикҳо нестанд. Фақат як графика мо чӣ кор мекунем? Предполагат мекунем аз рӯи ҳамин график ва больше вероятности ҳаста ки нархи мо именно то ҳамин 0.16 мефурӯяд. Ва то инҷара нигоҳ мекунем ки фақат дар инҷа рӯи Фибоначчи мумкин биёяд коррексия. Якм ҷода ҳозир чӣ меистад? 0.5 ва предпочитат мекунем ки ҳамин ҷай. И гуфтем як анализай. Дуюмаш Фибоначчи, а сеюм чизе ки моро бисёртар уверенность пайдо мекунад дар вақти чимо, нигоҳ мекунем ки дар инҷа чӣ дора? Уровни гуфтем ки сахти поддержка дора ва чӣ кор мекунад? Сеюм анализи мо мешавад ки яъне ки вероятности зиёде ки ринок то ҳамҷара меяд. А чорум дальше уже нигоҳ кунем ки метавонад ринок скам шавад. Некем аз рӯи анализо бисёртар вероятности мо то ҳамин ростора ва биём нигоҳ мекунем ки чӣ мешавад ринок ва гиҷо ҳаракат мекунад. Так сар метиҳем стимуляцияра, нигоҳ мекунем. Чӣ хеле гуфтем? ҳаракати мо то ҳамин примерно ҳамин ростора. Нигоҳ кунем ки нарх омад то уровни 0.3 то золотой сеченира. Нигоҳ кунем ки бозӣ дорад дар ҳамин уровни нарх. Также дар инҷа чӣ дар нарх нафаҳмаиста, барои ки якта уровни сахти поддержка дорад. Ва чӣ хеле ки графика безеб кардам. Намехеле график камтар дига болотар. Не. Чӣ хеле ки нигоҳ мекунем, чӣ хеле ки мебинем, графики мо 100% қариб осиҷа шамсус кунем, ҷамондемаш, нигоҳ мекунем ки реализоват шид. Чӣ хеле ки мебинем график реализоват шид аз рӯи нархе ки мо анализ кардем, омад то уровни бисёртар вероятности мо буд ки нархи ҷо меяд ҳамин точка, барои ки аз рӯи анализ
яъне ки голова плечам ҳамиса ишора кардагӣ буд. также дар инҷа фибоначчиро ҳам инҷа ишора кардагӣ буд. Баъдан гуфтем ки уровни сахти поддержкае ки дар ҳамин уровин ҳаста. ва дар инҷа чӣ хеле ки мо дидем як анализа истифода набудем, мо якчанд анализа истифода будем ва барои тавсияи мо ба шумо ки ягон вақт дар ине ки як анализа истифода набаред. ҳама хубаш дар ине ки якчанд анализа истифода баред ва якчанд графики, якчанд чӣ мегӯям инструментҳоро истифода баред ки бисёртар боварӣ пайдо кунед ки нархи шумо дар чӣ кадом тараф ҳаракат мекунад. также дар комментариҳо менависем видео дар шумо фоидаовар буд ё набуд. агар ки видео дар шумо фоидаовар боша дар видео лайк мемонем ва дар комментари менависем ки дар оиди чӣ видео кунем ва пешкаши шумо кунем.